ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тақвият додани соҳаи саноат ва дар ин замина рушд бахшидани иқтисоди миллӣ ки асоси пешрафти давлат ва фароҳам гардидани шароити мусоиди зиндагӣ ба мардум мебошад дар меҳвари сиёсати худ қарор додааст ва дар ин самт барномаҳои мушаххасро роҳандозӣ ва марҳила ба марҳила татбиқ намуда истодааст. дар ин доира барои соҳибкорону сармоягузорон имтиёзҳои чашмрас пешбинӣ гардидааст ва натиҷа ин аст ки таи солҳои охир садҳо коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ таъсис ёфтаву ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ зиёд ва ҷойҳои нави корӣ ба вуҷуд омаданд. боиси таассуф аст ки дар ин баробар баъзе аз соҳибкорону сармоягузорон иқтидорҳои мавҷударо ҳифз намекунанд ва корхонаҳо аксаран корхонаҳои азиме ки хусусӣ гардонидаанд ба гӯшаи фаромӯшӣ мегузоранд. моликияти давлат дар ҷумҳурии тоҷикистон тибқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хусусигардонии моликияти давлатӣ бо мақсади самаранок истифода бурдани иқтидорҳои истеҳсолӣ, ҷорӣ намудани техника ва технологияи нав, зиёд шудани ҷойҳои корӣ, мусоидат ба рушди иқтисодӣ ва воридоти бештари маблағ ба буҷети давлат хусусӣ гардонида мешаванд ва шахсони ҳуқуқӣ воқеӣ. аммо дар баъзе ҳолат мушоҳида мегардад ки уҳдадорӣ аз ҷониби шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ иҷро намегардад. мутобиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хусусигардонии моликияти давлатӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон хусусигардонӣ дар шакли музояда, тендер ва лоиҳаи инфиродии хусусигардонӣ амалӣ карда мешавад. объекти моликияти ҷумҳуриявӣ тавассути музояда хусусӣ гардонида шавад ба уҳдаи харидор иҷрои ягон уҳдадорӣ вобаста карда намешавад. агар объекти моликияти ҷумҳуриявӣ тавассути тендери сармоягузорӣ ва лоиҳаи инфиродии хусусигардонӣ амалӣ карда шавад, ба уҳдаи харидор иҷрои якчанд уҳдадориҳо гузошта мешавад, аз ҷумла сармоягузорӣ намудан ба иқтидорҳои истеҳсолии корхона, зиёд намудани ҷойҳои корӣ ва рушди фаъолияти корхона гузошта мешавад дар муҳлати муайян, яъне 2 сол ё 3 сол уҳдадории муайян гузошта мешавад. баъд аз иҷро намудани уҳдадориҳои корхона ба харидор санади иҷрои уҳдадориҳо дода мешавад ки мин баъд харидор объекти харидашударо тибқи тартиби муқаррар гардида ва дар асоси қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияташро идома медиҳад. дар қариб ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат, хосатан шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Исфара, Конибодом, Истарафшан, Бобоҷон Ғафуров, Спитамени вилояти Суғд, Бохтар, Леваканд, Кӯлоб, шаҳри Туз, Қубодиён, Ҳамадонӣ, бахши вилояти Хатлон, Турсунзода, Ҳисор, Ваҳдат ва шаҳринави ноҳияҳои тобеи марказ ва ғайра ҳастанд корхонаҳое ки аз тарафи шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ хусусӣ гардонида шудаву имрӯз ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтаанд. иншоти мавҷуда ва таҷҳизоти истеҳсолии онҳо несту нобуд гардидаанд. чунин корхонаҳои вайрону валангор ва иншооташон бекорхобидаро дар шаҳрҳои Хуҷанд ва Исфараи вилояти Суғд рӯй навор овардем. бо дидани ҳолати кунунии иншоот ва таҷҳизоти баъзе аз корхонаҳо шахс дар ҳайрат мемонад ва ба андеша фурӯ меравад ки соҳибмулк чӣ мақсад дошта бошад. метавонем корхонаҳои истеҳсоли шир, нонпазӣ, консервабарорӣ, лал ва заводи тухми пилла дар шаҳри Хуҷанд ва калоннаи сайёри механикунонидашуда ё ПМК-35ро дар шаҳри Исфара мисол орем. дар ҷараёни наворбардорӣ дар корхонаҳои номбурда ба ҷуз як нафар посбон дигар касеро пайдо накардем ва бо мақсади маълумот пайдо намудан доир ба он ки кай ва бо чӣ мақсад ин корхонаҳо хусусӣ гардонида шудаанд ва имрӯз соҳибмулкон чӣ нақша доранд ба раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии вилоят муроҷиат намудем. сардори раёсат дар ин хусус маълумот надорад ва иброз медорад ки ҳуҷҷатгузории ҳар як аз ин корхонаҳо дар бораи хусусигардонӣ тавассути кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сурат гирифтааст. кумитаи давлати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун мақомоти марказии ҳокимияти давлатӣ дар доираи салоҳияти худ дар самти идораи амволи давлатӣ, ғайридавлатигардонӣ ва хусусигардонии моликияти давлатӣ фаъолиятро ба анҷом мерасонад. бояд қайд намуд ки аз корхонаҳои истеҳсолӣ воқеъ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки айни замон хусусӣ гардидаанд, ҳаминро қайд кардан зарур аст ки аз ҷониби кумитаи давлати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар давоми солҳои 1998-2002 саҳмияҳои ба давлат тааллуқ доштаи ҷамъиятҳои саҳомии комбинати шири Хуҷанд, Нонпази Хуҷанд
комбинати консервабарории хуҷанд ва колоннаи сайёри механиконида шудаи рақами 35 хусусӣ гардонида шудаанд. вобаста ба хусусигардонии корхонаи истеҳсолии лал ки дар шаҳри хуҷанд воқеъ гардидааст, аз ҷониби кумитаи давлатӣ сармоягузорӣ хусусӣ гардонида нашудааст. масалан дар шаҳри Исфара колоннаи сайёри механиконидашуда ё ПМК-35 ҳанӯз соли 2002 хусусӣ гардонида шудааст, вале имрӯз чанде аз иншооти он несту нобуд ва боқимонда вайрону валангор гардидааст. корхона бо мақсади дар низоми муайян фаъол нигоҳ доштани иқтидораш хусусӣ гардонида шудааст, аммо тавре мебинед дохили он ки масоҳати хеле калон аст ба майдони валангор ва ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта дар канори шаҳр табдил ёфтааст. шоҳидони ҳол мегӯянд дар ин корхона қаблан то 300 нафар кор мекард. ҳоло бошад ҳамагӣ як посбон дораду халос. шояд соҳибмулк баҳона пеш орад ки таҷҳизоти мавҷудаи корхона ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нест, аммо барои нигаҳдории бинову иншооти он аз харобшавӣ ва пайдо намудани роҳҳои имконпазир барои истифодабарии биноҳои мавҷуда вуҷуд дорад ку. дар масофаи начандон дур аз ин корхона боз корхонаи дигари азиме ҳаст ки қаблан дар он то 500 нафар кор мекард, аммо ин корхона хусусӣ нест, вале дар тавозуни кадом сохтор буданаш маълум нашуд. корхонаи консервабарории шаҳри Исфара. иқтидори мавҷудаи ин корхонаи азими истеҳсолӣ ҳамагӣ 5%, ин ҳам солҳои гузашта истифода мегардид. дар рӯзи наворбардорӣ маълумот дода шуд ки ҳоло фаъолият накарда истодааст ва кормандон воридоти ашёи хомро интизоранд. масоҳати ин корхона ҳам бениҳоят калон аст. масъулон иброз медоранд ки таҷҳизот ва баъзе биноҳои корхона бар асари омадани сел корношоям гардидааст, аммо бинои асосӣ ва биноҳои дигари зери сел намонда низ ҳолати хароб доранд. вазорати саноат ва технологияҳои навро зарур буд бо вуҷуди вайрон намудани сел ва ба мушкил мувоҷеҳ шудани корхона барои нигоҳ доштани иншооти боқимонда ва барқарор намудани биноҳои харобгардидаи он чораҳо роҳандозӣ менамуд. дар ҳамин минтақаи шаҳри Исфара корхонаи дигари азиме бо номи ГМЗ ё корхонаи гидрометаллургӣ вайрону валангор гардидааст. аз рӯи маълумот корхонаи мазкур ба вазорати саноат ва технологияҳои нав тааллуқ дорад, вале намояндагони вазорат бо пеш овардани сабаби муайян аз маълумот додан дар бораи корхона худдорӣ намуданд. ҳолати корхонаи консервабарории шаҳри Хуҷанд ҳам бениҳоят хароб, оҳанпора, биноҳои вайрону валангор ва дигар ноободиҳои ҳудуди ин корхона ки яке аз калонтарин корхонаҳои истеҳсолӣ ба ҳисоб мерафт, бемасъулиятӣ ва ноӯҳдабароии соҳибмулк, беназоратӣ аз ҷониби сохторҳои вобаста дар шаҳри Хуҷанд ва вилояти Суғд, инчунин вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистонро нишон медиҳад. корхонаи истеҳсолии лал бо истеҳсоли маҳсулоти шишагӣ қаблан маъруф буд ва маҳсулоти он дар тамоми ҷумҳурӣ ва инчунин ба ҳамсоякишварҳо низ содир мешуд. ҳоло аз ин корхонаи азими саноатӣ танҳо биноҳои вайрона, шишапораву дигар оҳанпораҳои корношоям боқӣ мондаасту халос. як масъули корхона иброз медорад ки лал аз соли 2013 инҷониб фаъолият намекунад ва баъзе аз иншооти он ба коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ иҷора дода шудааст. соҳибмулки корхона Эмомалӣ Мирзоев мебошад. дар сурате ки баъзе аз иншооти корхонаро ба иҷора додаанд, магар имкон надорад ки аз ҳисоби иҷорапулӣ иншооти дигари онро ҳадди ақал дар ҳолати хуб нигоҳ дошта бошанд, ин ҳам дар ҳоле ки иқтидори худи корхона истифода намегардад. намояндаи раёсати саноати вилояти Суғд иброз медорад ки корхонаҳои истеҳсолии шири Хуҷанд ва нонпаси Хуҷанд солҳост аз фаъолият боз мондааст. сабаб рақобатпазир набудани маҳсулоташон дар бозор. корхонаҳои хусусишудаи аз фаъолият бозмондагиам на комбинати шир, на лал, на консерни комбинат самташа тағйир надодааст. ино аз фаъолият мондагӣ шӯр зода тоста хор рафтааст. сабаб чӣ бошад? сабабҳои гуногун. масалан корхонаи лал вақте ки Ӯзбекистон гази табиӣ интиқолаш қатъ кард, корхона аз фаъолият боз монд, барои банкро шуд монд. комбинати консервабарорӣ чӣ? комбинати консервабарорӣ хайр хон не гуфтагӣ наманамунд ани шинкаи қорре кардаги шуяд ҳая бозорҳои расии махкам карданд, ҳар хел таҳримҳо ҷорӣ шуд, фурӯхта натонист маҳсулоташа, рақобат карда натавонист, технологияш кӯҳна шуд то рафт. комбинати консервабарорӣ кай аз фаъолият боз монд? комбинати консервабарорӣ соли гузашта ҳам кор кардама кард. 100% аз фаъолият бозмондагӣ не, локи хайкон иқтидорҳои истеҳсолӣ шояд 2% 3% истифода баршудааст. даруни консерни комбината якчанда корхонаҳо ташкил шудагӣ, цехҳои хурд иҷора додагӣ. мисол ман медонам нӯшокиҳо мебарорад лесго марки, унҷо шир мебарорад пешта, локи дигар соҳибкорон иҷора додагӣ. комбинати шири шаҳри Хуҷанд чӣ? мегуфтагин Файзи Расулу, мегуфтагин Афзали Суғд малошнирадаси инхилол шудагӣ буд ки
وای تکنولوژی شو وای упаковка شو وای اشکی فیزیک رقابت کار نکنی. وای کی بود فاز فعالیت بازماندگی؟ من 7 سال باز ولایتم ثابت شیری خجان به چه میکنه 8 سال 10 سال باز کار میکنه. مادامی که کارخانه را خصوصی نمودند باید محصولات استحصالی آن را به طلبات بازار مطابق و رقابت پذیری آن را تامین نمایند. مگر از روی انصاف است که این قدر مساحت کلان و بنا و انشاءات زیاد بیکار خوابیده باشد. در نزد کارخانه شیر خوجند و نامپز خوجند نیز تنها پاسبانها را واخوردیم و آنها هم قطعی نگذاشتند وارد کارخانه شویم، ولی حالت هر دو در نوار کوادرکاپتر بر علام معلوم است. پاسبان کارخانه شیر خوجند ابراز می‌دارد که تجهیزات آن کهنه و فرسوده گردیده سالهاست فعالیت نمی‌کند. وقتی از راهبریت کارخانه پرسان شدیم تاکید نمود که به فدراسیای روسیه رفتند، ولی پس از چند ساعت نفر به گروه ایجادی توسط تلفن تماس گرفته ابراز داشت که کارخانه کار می‌کند. مادامی که کار می‌کند پس چرا بجز پاسبان ما هیچ کس را ندیدیم و او هم نگذاشت وارد کارخانه شویم؟ در مسافه نه چندان دور از این کارخانه دیگری عظیم صنعتی را دیدیم. با نزدیک شدن به بینای آن معلوم گردید که کارخانه واحد دولتی صدف است و در نزد وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو. حالت بنا و انشاءات آن هم حزن‌انگیز، ویران و ولنگار. ببینید و خود خلاصه کنید. به خاطر درباره کارخانه معلومات پیدا نمودن به وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو با 3 سوال. یکم، فعالیت کارخانه واحد دولتی صدف در شهر خوجند در کدام سطح به راه مانده شده است؟ دوم، چند کارخانه خصوصی در انشاءات کارخانه اجاره نشین می باشد؟ و سوم، آیا امکان برقرار کردن انشاءات بیکار خوابیده کارخانه وجود دارد و یا در این سمت نقشه ها طرح‌ریزی شده اند؟ رسما مراجعه نمودیم. معاون وزیر بلالزاده با پیش آوردن سبب تنها گفت که قسما کارخانه کار میکند، از جمله در سمت تامین آب نوشاکی به اهالی اطراف کارخانه که یکی از عهده‌داریش میباشد. حالت انشاءات کارخانه فرعی زواد تخم پیله نیز در شهر خوجند حزن‌انگیز. حالا کارخانه در توازن جمعیت سهامی کشاده پیله تاجیک گذرانده شده است. گفته می شود که قبلا در این کارخانه از 150 تا 300 نفر کار میکرد. این زمان باشد در داخل آن رمه گوسفند میگردد. به اطلاع مسئولان جمعیت سهامی کشاده پیله تاجیک، بنا و دستگاه و تجهیزات کارخانه تا دوره به توازن جمعیت گذرانیدن به چنین حال رسیده است. نماینده کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی جمهوری تاجیکستان ترتیب خصوصی گردانی انشاءات و اموال کارخانه را چنین شرح داد. کارخانه فرعی زواد تخم پیله شهر خوجند باشد، همچون کارخانه فرعی جمعیت سهامی پیله تاجیک به حساب رفته. سهمیه های به دولت تعلق داشته جمعیت سهامی پیله تاجیک سال 2019 توسط تندر سرمایه گذاری در اساس قرار حکومت جمهوری تاجیکستان خصوصی گردانیده شده است که غالب تندر عهدهدار گردیده است که در دوام 3 سال من بعد برای اقتدارهای استحصالی کارخانه 30 میلیون سومانی سرمایه گذاری نموده درآمد جاری کارخانه را به مبلغ 30 میلیون سومانی بلند بردارد. همزمان قرضهای کردیتوری کارخانه را پرداخت نموده به مقدار 510 عدد جایهای کاری تشکیل نماید. ضمن صحبت با مسئول کارخانه در ولایت سوق معلوم گردید که جمعیت از سال 2019 تا به امروز قسم از عهده‌داری در شرطنامه خرید و فروش درج شده را اجرا نموده است، یعنی همگی به اندازه 720,000 سومانی قرض‌های کارخانه را پرداخت نموده است. مهلت کم باقی مانده است. 3 سال الکی سپری می شود، ولی 30 میلیون سرمایه گذاری، 30 میلیون حجم درآمد، 510 جای کاری و پرداخت قرض‌های کردیتوری 15.7 میلیون. این است عهده‌داری در شرطنامه درج شده. رقم‌ها کم نیستند. در آینده جمعیت نقشه دارد کارخانه تخم پیله را به کارگاه پیله خشک‌کنی تبدیل دهد، زیرا تجهیزات آن پره نیست و نابود شده است و برای کرمک پروری موافق نیست. بیکار خوابیدن کارخانه‌های استحصالی از چند جانب ضررآور، تأثیر منفی بر رشد اقتصاد ملی، بیکار ماندن شهروندان، فرسوده و ویران شدن انشاءات موجوده و باز ده‌ها تأثیر منفی دیگر. برای براه ماندن فعالیت معتدل کارخانه‌های استحصالی ساحه‌های گوناگون اقتصادیات جمهوری اندیشیدن تدبیرهای معاصر و جاری نمودن مکانیزم نوی خوجگیداری ضرور می باشند.
дар вилояти хатлон ҳам корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва вайрону валангор кам нестанд. бештари чунин корхонаҳо дар шаҳру ноҳияҳои ёвон, қубодиён, шаҳри туз, кӯлоб, ҳамадонӣ, ховалинг, вахш ва левакан мебошанд ки имрӯз фаъолият надоранд. масалан дар вилоят аксар корхонаҳои пахтатӯзакунӣ чӣ дар шаҳри бухтар, дар ноҳияи вахш, дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, дар ноҳияи ёвон, дар ноҳияи дӯстӣ, дар ноҳияи ҷайҳун, дар ноҳияи фархор, ҳамаи ҳамин корхонаҳое ки ба истеҳсоли ва коркарди пахта машғул буданд имрӯз фаъолият накарда истоданд ки ба кам гардидани ҷойҳои корӣ, ворид нагардидани маблағҳои зарури ба бюҷет як таъсири манфии худро расонид. ба маълумоти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон дар давоми моҳҳои январ ва майи соли равон 25 корхонаи истеҳсолӣ ки дар ҳар кадоми он шумораи зиёди сокинон кор мекарданд аз фаъолият боз мондаанд. натиҷаҳои таҳлили фаъолиятҳои ҷамъиятҳои саҳмии хусусшуда нишон медиҳанд ки сабабҳои асосии ба иқтидори пурра кор накардан ё ин ки умуман фаъолият накардани корхонаҳои истеҳсолӣ ин аз мадди назари соҳибмулкон дур мондани зарурати рушди истеҳсолот ва надоштани нақшаи мушаххаси рушд, истифодаи ғайрисамараноки иқтидорҳои мавҷуда ва ҷалб накардани сармоягузорӣ ва технологияҳои ҳозиразамон мебошад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди орди хатлонро метавонем мисол орем ки на танҳо дар вилоят ҳатто дар ҷумҳурӣ аз калонтаринҳо ба ҳисоб мерафт. масоҳати умумии ин корхонаи азими истеҳсолӣ 7 гектарро дар бар мегирад ва он дар шаҳри бохтар ҷойгир мебошад. қаблан дар ин корхона атрофи 300 нафар кор мекард. имрӯз бошад ба харобазор табдил ёфта аз иқтидорҳои истеҳсолии он қариб осоре боқӣ намондааст ва иншооти мавҷуда вайрону валангор гардидааст. бубинед ва худ хулоса кунед, ба монанди заводи тухми пиллаи шаҳри хуҷанд дар ин ҷо ҳам чорво нигоҳ дошта мешавад ва иншооти он ба макони нигаҳдории хӯроки чорво табдил дода шудааст. ба ин монанд корхонаҳои зиёди дигареро кормандони раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии вилоят мисол меоранд ки соҳибмулкон бемасъулиятӣ зоҳир намуда умуман дар фикри барқарор намудани он андешае намекунанд. дар ҳоле ки дар ҷумҳурии тоҷикистон саноаткунонӣ бо суръат ҳадафи чоруми стратегӣ интихоб гардидааст, соҳибмулкони корхонаҳоро зарур аст баҳри барқарор намудани иқтидорҳои мавҷуда чораҳо роҳандозӣ кунанд ва масъулон дар шаҳру ноҳия, вилоятҳо ва вазорату идораҳои дахлдор фориғболиро як тараф гузошта назоратро дар ин самт пурзур намоянд.